Салом алейкум ғарибон. Мерим Тоҷикистон. Ба ҳама хайр. Пока. насиб кардагӣ боша ина самолёт Сумон Air моро жда дора. Худо хоҳад я заправкача мекуна ҳуй мехӯрем аҷа. насиб боша ина самолёт медроем. Худо хоҳад ина очирдаем. уч колонна ягон зал дорум меисем чи ае? Москва, хайр. Мерим Тоҷикистон. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Панҷа ис ҳаст, на? Панҷа ис. охириша чи? Бяка ки бизгарем ки? Слишком чиз бада. Нафаҳмидам. Не. Ну, умеешь моли. Да, куҷо ман омади? Чокадак дур омади? Ступанч. Ступанч. Ё, бисмиллах. Ступанч, стяг. Ступанч, чудак, бизгби. Ай, охиром. Эс. Ё, бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. насиб кардагида ина хамидем. Худо хоҳад дар душанбе. вале ина очерду уже бачаҳо хистиянд. подписчикҳо барои шумо ай видео. як хидматам нишон битум ина.